ё 90 рӯз бестим меша гашта омада дар мавзӯи амнистияи муҳоҷирон. Ҳамин ҷаласа ки бигзарад баъдан боз видео мекунем ва ба шумо хабардор мекунем. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, чӣ хеле ки медонем тӯли 2 ҳафта мо видео накардиста будем ба хотире ки каналмон маҳкам буд ва ба хости худованд ина боз видеокунира дар ин каналам сар кардем. Аз шумо танҳо дастгирӣ кардан, максимални дастгирӣ кунен. Мо дар ҳарди канало иншааллоҳ ки бо ҳамарӯза видеоҳоро пешкаши шумо мегардонем. Ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки саволҳои мардума бисёртар хонда ба саволҳо ҷавоб гардонем. Бо диққат бошен ва фаромӯш накунем ки аллакай мо рӯзи эфири мақсад Toyota Avalonara мондагӣ ҳастем. Нафарое ки мехоҳем дастгирӣ кунен ва саҳми худтонро бигзорен, агар дар комментария як номери WhatsApp закрепит кардагӣ, ҳамун номери WhatsApp да бидроин салом нависонен, ҳамаи информатсия барои шуморо мерава. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Тоҷикистон рафтанем. Работа карда омадагиам. Некем 3 моҳ ба регистратсия гашт, бо граница гузаштам. Омадам бо регистратсия кардам. И 5 моҳ мешава. Брам агар депорт мекунанд ё 90 рӯз бестим меша гашта омада. Илтимос ҷавоб тиҳен. Раҳмат. Вақте ки шумо аз Федератсияи Русия берун мебироен ва айсари нав мигратсиони картаи гости қатиборид мешен, бале дар ин ҳолат вақте ки биромаден баъди 90 рӯз мешава ки боз обратно вориди Федератсияи Русия бишен. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар мавзӯи яка писар мегуфтӣ. Ба хизмат мебарам. Не, нафарҳое ки як фарзанд мебошанд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Боз як каси дигар нависондаи: салом додарҷон. Мегуфтӣ оиди авф ягон гапи хабари нав ҳаст ё ин ки не? Ҳозираша ягон гапи хабари нав нестай дар мавзӯи амнистияи муҳоҷирон. Ва имрӯз як ҷаласаи муҳиме дар Федератсияи Русия баргузор мешавад ва президенти Федератсияи Русия махсус дар ин ҷаласа як масъалаи муҳима барои муҳоҷирон гузошт. Мумкин дар мавзӯи муҳоҷирон ягон қонунҳои нав шава, ягон тағйиротҳои нав шава, мумкин амнистия шава. Ҳозираша аниқ нестай. Ҳамин ҷаласа ки бигзарад баъдан боз видео мекунем ва ба шумо хабардор мекунем. Як кас нависондаи: салом ака. Як моҳши Тоҷикистон омадам аз Россия. Бо обратно рафта мешава ё не? Документом 100% буд. Бале, дар ҳолате ки шумо ягон ҳуҷҷатотон мақсад фалшиви набуд, ҳуҷҷатҳои қалбакӣ надоштен, дар ин ҳолат бо метонен обратно кае ки дилхоҳ рафтанен мешава. Бародари азиз, ман дар инҷа як нафара барои шумо тавсия метиҳам. Агар бо нархи арзон бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебирояд, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен ва аз номи ман гап занен, шуморо аз дари хонатон мегиранд, ба границаи Қазоқистон мебаранд. Назар ба дигар ширкатҳо кору фаъолиятшон хубтара ва ба боварира ҳастанд. Як кас нависондаи: салом ака. Агар аз золотая корона қарздор бошӣ, таможнира мегзарӣ. Агар ки маблағи калон набоша, бале, вале маблағҳои калон баъзе вақтҳо имконияти ҳамихеле ҳастай ки аз рейс бигардонанд. Як кас нависондаи: беҳтарин филм шудааст. Раҳмати калон барои филм. Мо дар мавзӯи кино гап зада будем. Киноро аллакай як ҳафта пеш партофтагием. Дар канали Юрист TJ ҳастай. Як кас нависондаи: саломат бошӣ бародар. Як савол. Алимента аз РФ гузаронда мешавад? Агар шавад, чӣ тавр гузаронем? Пешакӣ раҳмат. Маблағи алиментпулиро дар назар дошта бошем. Мисолан ба воситаи карта мегзаронем, лекин ҳар як маблағе ки пардохт мекунем барои алимент гуфта, ҳамун чекҳоша ман эндохтон бесатам. Як кас нависондаи: салом ака. Гражданини Тоҷикистон метавонад ки праваи Россия гирад? Каме маълумотие. Бале, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон меравад дар Федератсияи Русия, ҳуҷҷатоша меспорад, дарсоша мехонад, имтиҳоноша мақсад ки гузашт, баъдан праваи российскиро дастрас мекунад. Дар ҳолате ки двойной гражданин бошен, ҳозир ҳамин хешидагие ки шумо мерен мақсад ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунен ва праваи тоҷикиро иваз мекунанд ба праваи российскӣ. Ва ин чиз ҳатмӣ шидагие ки шаҳрванддоштагиҳо бояд ки праваи российскӣ бигиранд. 1 сол муҳлат додагӣ. Хоб, тамошобинони азизу гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Азор раҳмати калон барои нафарое ки моро тамошо мекунен, аз савол менависонен ё мисол моро дастгирӣ мекунен. Аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем ва моро барои шумо кӯшиш мекунем ки хабарҳои тару тоза якумин шида пешкаши шумо бигардонем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.